моҳи марти соли гузашта нилуфар сотиболдиева рақс бо духтарашро аз соҳили баҳр дар Таиланд дар саҳифааш дар Инстаграм нашр кард. дар зери навори ӯ шарҳи зиёде навиштанд ки бештараш таҳқиромез буд. аз ҷумла блогери 38-солаи сокини вилояти Навоии Ӯзбекистон низ ба таҳқири журналист айбдор шуд. маълум нест ки блогер ки номаш зикр намешавад ба журналист чӣ навистааст, чун Нилуфар ҳоло шарҳҳои зери наворашро бастааст. моҳи августи соли гузашта блогерро бо гумони қаллобӣ боздошт карданд. дар мурофиае ки бо даъвои Нилуфар баргузор шуд, ӯ аз муассисаи ислоҳи онлайнӣ иштирок кард. блогер дар мурофиа гуфт ки ҳамеша орзуи доштани духтарро дошт ва вақте рақси журналист бо духтарашро дид, фикр кард ки ин зан фарзандашро ба роҳи нодуруст мебарад ва эҳсосӣ шуд. ӯ гуфт пушаймон шудааст ва аз журналист узр мепурсад. нилуфар сотиболдиева ӯро набахшид ва гуфт ин бояд ба дигарон дарс шавад ки аз навиштани шарҳи таҳқиромез худдорӣ кунанд. ман гунаҳгор шудам ки ту орзуи доштани духтарро дорӣ. чаро ба ман навиштӣ? ман ба ту муроҷиат кардам, кӯмаку маслиҳат пурсидам. гуфтӣ духтар азоб дорад, ман оилаи худамро дораму ту оилаи худро. чӣ ҳақ дорӣ ки ба ман дарс медиҳӣ ки чӣ кор кунам? ин беэҳтиромӣ аст, медонед? хоб, нима у ерда нима ҳурматсизлик кардиз? ин духтар либосои нимбарахна мепӯшад. шумо барои духтаратон намунаи хуб нестед ва ӯро тарбияи бад мекунед. нилуфар сотиболдиева гуфтааст то охир талош кард ки блогер ҷазо гирад ва ин ба онҳое ки шарҳҳои таҳқиромез менависанд бояд дарс шавад. додгоҳ блогерро гунаҳгор эълон кард ва ба 1 сол кори ислоҳӣ бо ситонидани 10% маошаш ба фоидаи давлат маҳкум кард.